Раҳматуллоҳи таъала ва баракату. Бародарони азиз, бисёриҳо занг мезананд, ки хондани срочно наметавонам хонда, валлоҳи мазам гирифтагӣ. Варкин гап зани зур меояд, бахшиши зиёд. Қориҳо бисёранд, иншаалло, ки метавонед, ки бо онҳо занг бизанед, ва кадоме ки ҳиҷома гирифтан мехоҳад, иншаалло, ки шогирдо дар хона ҳастанд, метавонед, ки занг бизанед, иншаалло, бен ҳиҷомато мегирад. Бахшиш, ки дару камера хафа мезанам, бениҳоят мазам сахт нестай. Перенагрузка ш дигар қитхон связка дридагия духтар бояд бира ҳам дилимдан перенагрузка бачидагиай зурмомагиай. Барои ҳиҷома боша, иншаалло, ки шогирдо ҳастанд, бародаро илми тиб, илми медицина доранд, алҳамдулилла, онҳо ёд гирифтагиан ҳиҷомаро, алҳамдулилла, ки навушум уровни ҳиҷома мегиранд. Метавонед, иншаалло, ки ба рақамҳои мо занг бизанед ё ин ки дар Инстаграм бинависед, иншаалло, ки дар хизматанд. Бародарон, бо дуо бошем, ки Худованд шифо бита. Бовар кунем, бисёриҳоша мегӯм, мазам несте, бовар намекунанд. Маҷбур шудам, ки яъне видео кунам. Беҳад мазам сахт несте, Худованд нигаҳбондон боша. Температураи худам коронавирус нашида бошам, Аллоҳу аълам. Признаки ҳамное, ки сухой кашель яй, признаки коронавируса, Аллоҳу аълам. Ба хотири температура ҳама чи ҳастай. Ана бисёр бародарон меоянд, намедонӣ кадом инҳо бемор ҳастанд, кадомаш не. Аз ҳамун сабаб бо эҳтиёт бошем, ки Худованд ягон каси мо шуморо бемории коронавирус ва бемории сеҳру ҷоду гирифтор накунад ва Худованд ҳар яке мо шуморо илми муфида насиб бигардона ва рузқи ҳалола. Бародарони азиз, бахшиш аз ҳаматон, маъзарат, наметавонам, бовар кунед, базам сахт несте. Аллоҳ ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. Дар амони Аллоҳ, ассалому алайкум.